ماشینی سفید. маҳаллаҳои сохтумончиён ва кӯчабоғи ҳисор. сокинони ин маҳаллаҳо мегӯянд ҳар шаб рӯи ҳавлӣ, мошин, тирезаву айвон ва ашёи дигари рӯзгори онҳоро як қабати ғафси дуди сиёҳ пур мекунад. سیده همه خواه استفاده برده میشه. сокинон мегӯянд дуди ғализ аз коргоҳи асфалт аст. ин корхона дар канори деҳаи онҳо фаъолият мекунад. сокинон мегӯянд дуд асосан шаб хориҷ мешавад ва зоҳиран масъулин мехоҳанд олуда шудани ҳаво аз чашми мардум пинҳон монад. мяша мо рафтем гуфт ки мо трубомон филтр надора чӣ надора, ака кушт гуфтем, кушт дар пеши чашмон кушт. мо мошинкати биромадем, гашта омадем, гашта завод бо кор кард, то хонаи расидем, ҳама ҷо пури дуду дудғала шуд. сокини ин маҳалла Робия Воҳидова мегӯяд 1.5 сол боз бо ин мушкил рӯбарӯ ҳастанд. همین سحر میخیزی نمونم کریشه ها هم سیاه وابشه حجت زندگی کردن نیست در جگه این کودکای گریف پیداشه هر روز میشوی دست پنجهشون هم میشوی میده مگرم که در خونه شینن اینو بیرون در نگردن بیرون در گردن سیب سیاه لیباسیوی اگویه من خودم اپیرات کردگیم نمیتونم هر روز دادری ها. сокинон мегӯянд дуди ғализ ба сиҳатии онҳо низ асар гузоштааст. уже гуфтия ки ҳами чангу ҳами обуи ҳами завода ҳама касал шунем. чанд бошдам ки касал мешем личен мекунем бо ҳами хе. ҳами буи ҳами завода хе. ай сиёҳиша ҳавои тоза нест. мегӯяд рӯзи сиёҳ дудғала кӯдакомон касал меша. ман худам одами давлени мани ҳаққу ҳамсоя ҳама бемор мешан. шав нимшав телефон мекунанд ки биё нафасҳомон гирифта. и дудғалаи мо то чанд қа шуем чанд қа. шикояти онҳо ба мақомоти маҳаллӣ натиҷа надодааст. ҳал намеша. экология мо саҳари дина занг задем, айрӯзи бозор. не, айрӯзи бозора занг задем. айрӯзи бозор рӯзи душанбе гуфт. соати 8 гуфт мо дар ҳамҷа мешавем. маҷбур шуданд ба идораи ҳифзи муҳити зист ва ҳукумати шаҳр арз кунанд. қабули шаҳрвандо да дуромадум пеши раиси ноҳия гуфт ки мо чораша дида меброем. дидам биромадан ҳамаи хезондан гуфтан омадан завод дар 4 моҳ мо филтр мечаспонем гуфт. не ки то ҳоля филтр часпондагӣ неста. масъулини ширкати роҳсоз мушкилро дар кӯҳна шудани баъзе аз таҷҳизоти корхона рабт доданд ки бояд аз Кореяи ҷанубӣ ворид шаванд. ба сабаби ки дар ҷаҳон COVID-19 шуд мутахассисои мо рафта оварда натонистан таҷҳизотҳои заводаю қисмои эҳтиётиша мо ба ҳамин сабаб вай кардан натонистем. ҳавая таҷҳизотиша иваз кардан натонистем. ҳоло сокинон умед доранд масъулин ба шикояташон расидагӣ мекунанд. мудирияти корхона низ гуфтанд ба зудтарин фурсат қисмҳои ҳавотозакунии корхонаро иваз мекунанд.